ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаен хубен, саломатиётон хубай, настроениятон созай. Имрӯз бардро чи хеле десем бо як навори пачкаи дига барои шуморо тайёр кардагем. Бисёр мошинҳои хубай, мошинҳои арзона бардро ҳаракат кардем, барои шуморо ёфтем. Тамошо кунем, бовар кунем, беҳтарини бад омадагиайда. тамошо кунем бардро ва чӣ мошине ки намемонам дар комментария бинависен. Ҳам мошинаи гуфтагитонам ман ҳастим иншоалло дар видеои оянда чӣ мошине мегем бардро ҳаракат мекунам ки арзонтар барои шуморо реклама кунам. ва дастгиритон хеле аст сисидаги ҳам ядона лайки бепала бишхен гапто надорум. ҳамин видеоро дар имоатонам падилица кунен. агар ягон кас ягончизи фурӯшӣ дошта бошед, ҳамин рақамҳода бародро танҳо дар ватсапаш бинависен. рафтем. дӯстони азиз, нака навора сар кардем, як ҷода ёнбош кунен, як дона лайки бепала бичхен ва навори моро то охирша тамошо кунен, бовар кунен зури бад омадагиайда. хай чи таъриф кунем охи видеоро тамошо кунем, ҳамаша мефаҳми шеринар. бардрои мерседес десен, мерседес бенс Е-класс, соли баромадаш 1997 сол, сӯзишвориш бензин газ кор мекарда, кузов сидан, ранги сафед, объем мотораш 2 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагиае ки мошинам 100% газ бензин кор мекуна, бензини холиша истифода мебарам, 100% тагиш пусидагӣ нест, мошин задагӣ нест, маълумоти бештар ба телефон мегирем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 37500 сомонӣ мега, бо арзонам мекардай. ина номерош занг бизанед. бардро эълона давом метем. касера мефора видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар комментария канали дигами хидмат закрепит кардагем, бидурен тамошо кунен видеои хонаҳои фурӯширо дар дигари каналам бардро. ва бардрои ки ай Россия нависта будан ягон мошини молодёжни мон, бардрои на як мошини молодёжни ВАЗ 21099, соли баромадаш 2001, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов сидан, ранги серебриси, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагие ки беҳуда занг назанен. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 9000 сомонӣ мега. марҳамат, занг бизанен касе харидорен. дӯстони азиз, эълона давом метем. шумо фақат ҳам як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқем ва дар комментария бинависен ки чӣ хеле мошинҳо шумода дар курае, кадом мошина нарша фаҳмиданем, бардро дар комментария бинависен. ман агар арзонтарша ёфтам барои шуморо намхел реклама мекунам. дӯстони азиз, мошине десем ВАЗ 2110, соли баромадаш 2002, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов сидан, рангиш мокри асфалт, объем моторша 1.6 литр гуфтагия, коробка механикай. сои мошин мега ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, як сола ҳуҷҷат дошта, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нархша 11500 сомонӣ мега. 11500 сомон, солаш 2002. дӯстони азиз, эълона давом метем. мошине десен бардро Kia Rio ай. Kia Rio бардро аварини чӣ хеле десен, соли баромадаш 2000 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов сидан, ранги сафед, объем мотораш 1.6 литр, коробка автомат будай. сои мошин мега ки мошинам крили пешаш задагие тамом, мотор дора, салонаш тозай, салонаш созай гуфтагие. харидори аниқ бошен, занг бизанен. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 7000 сомонӣ мега. бардро як крилиш мечаспонӣ, балонша мечаспонӣ, мумкин ки ҳайкада бишава. номерои телефонаша занг бизанен. дӯстони азиз, эълона давом метем. бо як бор дига даётон биёрам ки касера мефора видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар якум комментария канали дими хидмат закрепит кардагем, бидурен дар канал хонаҳои фурӯширо тамошо кунем. дӯстони азиз, эълона давом метем. Daewoo Lacetti, соли баромадаш 2007, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, кузов сидан, ранги сафед, объем мотораш 1.8 литр, коробка бардро автомат будай. сои мошин гуфтагие ки мошина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, алиша мешава. гуфтагӣ нест ба чӣ алиш мекунам. бардро хай номерои телефонош ҳастай, занг мезанен. қарор дорад мошин дар шаҳри Бохтар, нарша 32000 сомонӣ мега, арзонам мешава, алишам. марҳамат, занг бизанен бардро. дӯстони азиз, эълона давом метем. дар видеои пештара мошинорам гуфта будан, Toyota Mark II бардро, соли баромадаш 1999, сӯзишвориш бензин газ кор мекарда, кузов сидан, ранги сафед, объем мотораш 2 литр, коробка автомат будай. бардро сои мошин гуфтагие ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, документ надора, яъне ки бардро документош бучидагиай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахш, нарша 22000 сомонӣ мега. бардро арзонам мекардай. ҳолати дискош ҳам созай, хай ҳолати краскаш ҳам бардро фасон будай. 22000 сомон Toyota Mark II бардро. ина номерои телефонош, марҳамат, касе харидорен, занг бизанед.
бардори эълона давом метем мошини десем бардро Opel Astra F соли баромадаш 2000 сол гуфтагияй соҳибаш сӯзишвориш бензин газ кор мекунад кузов хечибек ранги сиёҳ объёма торша 1.6 литр мегав коробка механикае соҳи мошин гуфтагияй ки мошин бо савдо мешава дӯсто бо биёен мошина бибинен ай пеш маслиҳат мекунем ин мошини десем бардро қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархша 15000 сомонӣ мега чӣ хел нархи арзонда бовар кунем 15000 сомон наметинем мошини беҳтарӣ намехарӣ мумкин ки баарза номерои телефонаш ҳаст маълумоти бештара занг бизанед дӯстони азиз эълона давом метем касе ки тамошо кардесем бардро имконият боша ҳамун як дона лайки бепала бишхем ва дар комментария бинависем ки кадом мошинора нарша фаҳмиданиед бардрои мошини десен Opel Astra F соли баромадаш 1997 сӯзишвориш бензин газ кор мекунад кузов хечибек рангаш бардро ранги зарди хушрӯ ранги хадавой объём мотораш 1.6 литр коробка механикае соҳиб мошин мегӯяд ки срочно бояд бифурӯшу мошина ҳама ҷо созай қарор дорад бардро мошин дар шаҳри Ҳисор нарша 26000 сомонӣ мега 26000 сомон бардро солаш 97 ина номерои телефонаш занг бизанед дӯстони азизи мошини десен Daewoo Espero соли баромадаш 1995 сӯзишвориш бензин газ кор мекарда кузов седан ранги серебриси объём мотораш 1.8 литр коробка механикае соҳи мошин гуфтагияй ки мошин зурай ҳама ҷош қоидавияй касе харидор боша занг бизанем бо маслиҳат мекунем яъне ки бардро бо арзонам мешидай ба фикрам қарор дорад мошин дар шаҳри Хуҷанд нарша 11500 сомонӣ мега бардро 11500 сомонӣ солаш 95 Daewoo Espero ина номерои телефонаш номерои Тоҷикистон дигар маълумотоша метавонен занг бизанед дӯстони азиз эълона давом метем мегзарем ба як мошини дига бисёри бардоро нависта буданд ки ягон BMW арзонтар бон бардро ин як BMW 5 серии S соли баромадаш 1999 сӯзишвориш бензин газ кор мекунад кузов седан ранги сиёҳ объём мотораша 2 литр гуфтагия бардро коробка автоматае соҳи мошин мегӯяд ки срочни пулум дар корай охири нарша дигар арзон мешавад гуфтагия бардро мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд нарша 41500 сомонӣ мега BMW 5 соли 99 солай 41500 сомонӣ ина номерои телефонаш номерои Тоҷикистон касе харидор бошен занг бизанед бардро эълона давом метем касе тамошо кардесем бардро имконият боша лайка бишхем ва ҳамин видеоро дар имоатон падилица кунед бардрои мошини десен Hyundai Starex соли баромадаш 2002 сӯзишвориш дизел кузов минивен объём мотораш 2.4 литр коробка механикае соҳи мошин гуфтагия ки мошинам на хадои срочни пулум дар кора ба ҳамин хотир мефурӯшонша бо савдо мешава фақат частични корш будай тамом 100 км 7 литр салалка мехӯрад бардро мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд нарша 27000 сомонӣ мега арзонам мешава марҳамат занг бизанед ва дӯстони азиз эълона давом метем мошини десем бардро Opel Astra F соли баромадаш 1995 солай сӯзишвориш бензин газ кор мекунад кузов седан рангаш бардро зелёнӣ гуфтагияй объём мотораш 1.8 литр коробка механикае соҳи мошин гуфтагияй ки мошинам фурӯшияй нахадуа ягон камбудӣ надора ягон расход надора алиш намешава гуфтагия бардро фақат фурӯшӣ бидай илтимос касе харидор бошем ба занг бизанед мошин қарор дорад дар шаҳри Конибодом нарша бардро 19000 сомонӣ мега ина болош бо ҳуй мешидай 19000 сомон бардро эълона давом метем мошини десем бардро ваз нивай соли баромадаш 2001 сӯзишвориш танҳо бензин кузов седан рангаш бардро ранги кабуд объём мотораш 1.7 литр коробка механикае соҳи мошин гуфтагияй ки мошин ҳама ҷош 100% 4 дарай 4 диска балони нав свечан свети фасон губкават кардагия электропакет дора короче мошин ҳамаш 100% фақат мешинӣ ҳай мекунӣ илтимос касе харидор нестай занг назанед гуфтагия касе харидор боша ба занг бизанед қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе нарша 32000 сомонӣ мега арзонам мешава алишам номерош ҳаст бардро марҳамат ягон мошини алишӣ дорен ё ки ҳамин мошина харидор бошен харидори конкретни на номерош занг бизанед мошини хубай не қиматам маъқул шид рости гап бардро ва хоҳарои азиз апашко додаро раҳмат барои дастгиритон раҳмат ки то охири видеоро қатима тамошо карден
ва касе то охири видеора қатима тамошо кард бародаро дар комментария рақам 1 гап нависен. Ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо кардем. Ва агар видеои имрӯза шумода мақбул шуда бошам, 1 дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо бочиқем ва дар комментария бинависен ки чӣ хели мошинҳо шумода дар корай, кадом мошинҳоро нақша фаҳмиданем бародаро дар комментария ҳатман бинависен. Ман насиб иншолло дар видеои оянда агар арзонтар шаёфтам мемонам. ҳамун 1 дона лайки бепалам аётон наброрен шеърои нар ва ҳам битонен ҳами видеоро дар имоатон падилитса кунен. ва як чиз дига дар ёдам зад бародаро, касеро мефурад ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар комментария канали диеми хидмат закрепит кардагиам. дар ӯ канал бародаро видеои хонаҳои фурӯшӣ мешава. ӯ каналам бидороен я тамошо кунем. боварӣ дорам ки ӯ канал шумода мақбул мешава. раҳмат барои дастгиритон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтонро менависен. бародаро зинда бошен то видеои оянда. худо нигаҳбонтон боша. худона эҳтиёт кунед. хайр.